Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Дар канал обуна мешавем, лайк мемонем дӯстон. Дар номерҳои поён буда нашуд реклама муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. Айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, болои мактаби 124. Хоб дӯстон, мактаби 124 аз ин тараф мешавад, ростаки хонаи фурӯшӣ ана ҳамин тараф дуюмги хона аст дӯстон. Пеши кӯча латоки об, асфалт, ростаки медароем дӯстон. 1.5 сотиқ замин, обши 4 дар хона, 110 квадрат. Об, свет шаҳрӣ аст дӯстон, доими хона документояш ҳамаш қоидавӣ, хонаи фурӯшӣ ана ҳамин аст дӯстон. Яксаду 10 квадрат. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Медароем ба даруни хона. Бинои дуошона дӯстон, плюс подвал, бинои компактни, нав ремонт кардагиан, фасад задагӣ ҳаст, ҳамаш қоидавӣ ремонт дорад дӯстон. Дар инҷо як ҳоҷатхона, душевой, дедонхона. Аввалан аз бино баромада ба навор мегирем дӯстон. Баъдан тарафро нишон медиҳем. Ростак як калидор аст дӯстон. Калидор ва лесница ба дуюм ошёна. Аз тарафи дасти чап якум хона, полпанама ламинат. Аз тарафи дасти рост бошад дуюмги хона. Яксаду 10 квадрат аст гуфтем дӯстон хона. Ҳамин бино дар инҷо бошад. Кухня дӯстон. Як термикс. Як триза аз тарафи дедонхона дорад дӯстон. Инҷо бошад ҷои ягон кладовка ва ҷои стиралка мондагиан дӯстон. Мақсад метавонед дар инҷо стиралка монед. Хоб, мебароем ба дуюм ошёна. Дар дуюм ошӯнаам ду дархона аст дӯстон. Ростаки балкон. Як хона. Духона. Ростаки балкон аст дӯстон. даруни ҳавлӣ.
обаш проблема нест дӯстон. Гуфтем ки об доимӣ дар ин ҷо бошад ҳоҷатхона. дари дуюмаш душевой. ростаки ҷои аломхона, дидонхона дӯстон. ва дар болои ҳоҷатхона душевой дӯстон ҷо мондагиам, мақсад ягон барои аловӣ ё ки ҳезум. ин тараф бошад кухня трезаш дӯстон. хоб подвалам ба навор мегирем дӯстон. як подвал дигам дорад. як подвали калон аст. метавонед ки отдельно ё ки кухня ё ки подвал барои чизи чора мондан. хоб дӯстон, ба навор гирифтем, полни маълумоти хонаро додем. чизе нафаҳмиден, номерҳои соҳибмулкам мемонем, занг мезанем, маълумоти соҳибмулк пурраша аз соҳибмулк мегирем дӯстон. як бор дигар мо такрор мекунем, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, болои мактаби 124. 1,5 сотиқ замин, обши 4 дар хона, квадрат 110, бино 8,5 ба 6 аст дӯстон. 8,5 ба 6. хоб нархи ин хона 560 000 сомон, боз муомила дорад. номерҳо барои тамос 939 37 00 70. ватсап дар ана ҳамин номер, як номери дигар 37 00 21 70. дар ана ҳамин номерҳо занг мезанед дӯстон, маълумоти пуррара соҳибмулк медиҳад. нафароне ки бори аввалан дар канали мо, ҳатман обуна шавен, лайк монед дӯстон, зангулачаро пахш кунен, дар номерҳои поёнбудаи мо муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. худо нигаҳбонатон то навори оянда.